Салом алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи канал. Имрӯз 19 март аст 2025. Қарор дорем дар молбозори Нуроншоҳ. Имрӯзҳо рубл баробар аст ба 132 сомону 60 дирам, дӯсто, дар бонки Эсхата. Албатта, переводаш. Агар шумо дар Федератсияи Россия перевод кунед, ба ҳамин андоза аст нарху навои курси русӣ. Ҳоло бошад, аз нарху навои ин молбозори Нуроншоҳ дида мекунем, ки бибинем имрӯзҳо нарху наво чӣ гуна бошад, дӯстони азизи мо. Дар канал меҳмон бошед, обуна шуданро фаромӯш намекунед, чун обуна шавед намегӯем, дар наворҳо ҳеҷ кас дар канал обуна намешавад, дӯсто. Ба ҳамон хотир, агар хизмати мо зарре ҳам қадри қиматаш бошад, обуна шавед, дӯсто, ё ин ки лайк занед, ё ин ки комментарии хуба гузоред, дӯсто. Қарор дорем мо, молбозор дар ноҳияи Мастчоҳ қарор дорад, дар минтақаи якум, дар колхози Ҳоҷи Амиров. Хайр, рафтем, дӯсто, гапа ба дарозо намекашем, барои шумо навор мекунем, дӯсто. Дӯсто, спонсори канали моге молбозора дукони байторӣ сеюм участка. Мана, дӯсто, ячи ҳозир вообще мода шудагааст, ана ҳамин намуди витамин барои ҳам гӯшт аст, ҳам шир, дӯсто. Касоне ки мехоҳанд ҳам шир гиранд, ҳам гови фарбӣ кунанд, метавонанд аз ҳамин гуна харидорӣ кунанд. Ин доруҳо ба тамоми манотиқи кишвари мо доставка мешавад, дӯсто. Хоҳ Кӯлоб бошад, хоҳ Душанбе, хоҳ Панҷакент, хоҳ Мастчоҳ, хоҳ Сомониён, фарқ аст не, дӯсто. Куҷое ки набошад, агар заказ мекунед, доставка мекунад, худо хоҳад. Ин витамин 10 килоя. Ҳо, 10 кило аст ва инчунин вазн 40 рӯза тайёр мекунад. 40 рӯз ба гуфтӣ ки тайёр мешавад. Ин мускулистӣ мешавад, боқа бошад дига. Ҳам вазгӯст дига, ҳам шир. Агар 10 рӯз, 12 рӯз ҳам шираки 1 литр шир зиёд мешавад. Баъд аз 10 рӯз аллакай самараша нишон медиҳад. Баъд ҳам ҳосила шир ғафс мекунад. Ва гуфти ҳатта инҷа далло аст, говфурӯшам мегӯяд, ки шираш фалла ҳай мегӯд, ҳадир барин мегӯд. Ина имрӯз рақами телефон чанд аст барои доставка? 627 2000. Тамоми намуди доруҳо 627 2000, дӯсто. Ҳамин лада ларгус доставка мекунад любой ҷо. Любой ҷо, шаҳр ноҳия. Ина ҳамин чи барои чи аст ҳамин? Трикалси, гови хок мехӯрад, чизе баклашки мехӯрад, ҳамин метир витамин дия. Шакли ҳамин фаскатсидам ҳа? Трикалси ё хокхӯрӣ ва фаскатсидаш барои чи аст? Барои ҷигари шуш. Ай дӯсто, ина дӯсто. Ай занг мезанед, фаромӯш намекунед фармоиша, дӯсто. Ако барачо чанд шуда? 12 кара шумо негуфтодед. Чанд мешавад шуди мешудигиш? Чанд? 13? 12 бина, дӯстои бозор. Ҳа? Я нар ду мода? Ду нар як мода будааст. И чи дӯстон? 14 кара надоде. Инаш 14 каран, дӯсто. Барача, барача сар кардем, ки худо хост вай меша. Инаш алоя ки чанд кара? Ин барачо ҳамаш наран ё арра? Чанд чанди кар сада иноро андар якдига? 850 15. 15 сар. Гӯсфандои нари ҳамин сола, 1850 сомонӣ, дӯстони азизома. من اونم 63 خونده خونده شهر بولا 20,000 هم نمیرم. 15 سر. دو چیپ تیاتر دو چیپ تیاتر. برای زورم. Да ҳамун дуру 4 та ку худат кудумеш хаши ман намегӯм. Ман ҷудо меам майдакон мегирӣ кудумеш ад нуш тартиб. Ана. Бо чикор кунам? Ҳатто буқачи базеб дуромад. Дӯсто ин чанд моҳа ҳа? Да? 5 5 моҳа буда дӯстона буқачи 5 моҳа мошоаллоҳ 18,000 карда мегӯм дӯстона. 16,000 сомон мегӯянд савдо шудааст. Сурати буқи сементали калон дӯсто. Ҳеҷ кас нарх карда. Ҳеҷ кас нарх накарда. Ҳеҷ кас нарх накард. Ако соҳибаш 40,000 мегӯфт, бо савдо мешавад дӯстон. Машоаллоҳ. Аз 500 кило зоид ҳасту кам не. Ман тахмин гуфта истодам, зиёд аст. Ин чанд шуда намедонем. Ин буқачи биза бигӯ ташне шумо? Ҳама мошоаллоҳ. Чанд шуда? 21, 23, 24 ҳисоб кардан. Не 20 ҳа? Сурх 20 караз. Сурх чанд шуд? 20,000 мегӯ. Ҳама кардиям. Савдо шуд. Савдо шуд? Бахшиш савдо шуд. Инаш 21 кардиям, на? Надодиям дӯстон, 21,000 сомонӣ ба надодиям, мошоаллоҳ. Алло. Инаш 24 гуфте? Ин ҷангишу 24 кардиям дӯстон. 24 кардиям, на ина? Ҳа? Аллоҳ дӯстон 21,000 сомонӣ кард. Ҳисоби нури офтоб каме навори мо хира гирифт. Инҷа ҳаме буқо маст омадиам дӯстон. Ҳисоби нури офтоб нағз натобса ҳамин 21,000 каса надосада дӯстон. 21,000 надосада. Кадомше кафта? Ҳамин кафтара бо ҳам хеле фаро дарам бурума. 23,000 бо савдо мешавад. 23,000 бо савдо мешавад. Кафтарам будааст гов мана. Ҳисоби ин гули пушташ меге. Ҳисоби фасонии пушташ номаш кафтар мондия. 23 бо савдо мешавад. Мол қобилако телефон чанд? 714 392 хати дӯстон метавонед ҷои танги бастӣ бо омадагӣ аст, лекин буқачи хушрӯ аст, мисли пушташ фасонии кафтар бар ин аст. О гардандор кифту бозии бузург дорад. Ин чанд гара хабарам доред? 18 19 14 дӯстон, сета ҳарчанд буқа. Телефон чанда харидорова? 753 98 98 94 92 хати дӯстон метавонед любой таим буқаро харидорӣ кунед. Сета нархҳошонро гуфтам, аз нав тамошо мекунед, мефаҳмед дӯстон. این سیاه چند شده باشه؟ 25,000. 25,000 کرده نه خدا خواه نداده از نشه 25 بالا میرفت است. 25,000 کرده نداده است سامانه. هزار سومانی کرد. این چند خرم؟ 2800. این شما؟ 20800 سومانی کرد. 2800 به ندادی انا اینم نازم. اگر یه نیست تلفن چنده؟ 844 48 72. کسی هم خیلی بخو خراب همین رقم هست. با چند دیگه؟ با هایا همین نمود زود. یعنی بخور اکو 15,500 سومونی کرد. اونجا با ندوسو ده دوستو من. 15,500 سومونی کرد. ای چند شده اکو؟ هیچ کی نرخ نکرد. دل به چند الجاز میگفتی که دل؟ این بابای حافظه؟ 18 کردم. 18 کردم؟ 18,000 سومانی کردن نداد است. بخا 18,000. سو از 16 پولو لوگو کس بیاد گپ زنن. من از 16 بولو. تلفن چنده؟ 719 39 18 92. قطعی دوستان میتونید زنگ زنید. از 16 بالا کسی دو پول داده گیره. اگه جانگی چنگا 27,000 دوستان یکم چیز پر با خچه و شش قطعی منم 24,000 24,000 کسن. یکم زایشه سیوم زایش میداشت 5-6 لیتر شیر دارد. یه اوچش کاله سیوم زایش گوسالش نه 24,000 میکنم. از نظرم سودا میشه. تلفن چنده اکای اون کس خریدار برو؟ 92 110 37 77. تو از بازار 24,000 کرد لیکن صاحبش 30,000 سومانی میگه. من سیوم زایش گوی قصه 17,000 سومانی کرد. سیر بودست 17,000 کردم و فکرم دادگی نیست. من هنگی بقای نکی کوادرات گفت 4 تا زایدگی بودست تقریبا تیار شد. 4-5 روز ممکن که تولد کنه. دوستو چندش کرد بازو؟ 19,000 سومانی کراسیم. ایسا بوغوز بودنش حاضر شیرش معلوم نیست. تلفن چند؟ 780 46 چند؟ 780 46 46. میتونید تو زنگ سه تا زایدگی. این جیبه بچه ها. این همین شما؟ این چند شده کن؟ کسیره؟ گوه؟ گوه قصر دوستان. با 6 لیتر شیر داره 16,000 سومان. 15,000 سومان. تلفن چنده؟ نداره. 17,000 یا 16,000؟ بازار 16,500 کرده، صاحبش راضی و اما میخواهد فروشد چون خدمتش کرده شده است. گوسالش ماده دوستان چند با چند ماه با ماه 4 دوستان حاملگیش با ماه 4 هست. شاخش هم یه چی اره خورده دوستان. اگر این دست سبز ندیم مونده میشه در جوشیده. چند کردن اینا؟ حاضر بچ فروختم. اما چشم مونده حالی. بچش نر بود با 3 ماه بوقش رفت اگه صاحبش. شیرش لغزنش سلامتیش. اصلا نه هر سه همین. گیم پلن نره. این چند تا زای دیگه؟ سه تا میگه. این سیم دشکی میشه؟ سیم دشکی میشه این فروختم دوی میشه. اوزی نر نشان داد دیگه یا موده؟ چند تا زای دیگه؟ اکه دیل برو. همین شما هفته ولی 16 نداده هفته بود. نه اینم دیگه دیگه. اینم گفت زبد خواهه. اکه دیل برو. شما یم دادل این یه هفته یم برای اینم بزه بشه. همون یه هفته یم شو کنه. یه هفته چیه میگه شیرش. من بری یه هفته خیلی کردم. شیرش خاکو. این شیرش 10 لیتر دارد ما 8 لیتر کفیله. بازار چندش کرد؟ بازار حاضره شما هیده. بازار ما دروغ 15 کرد. ما 16 کرد سودیم. 11. که دانش کشویو. دانه خلیچه دویم زوی. گوخلا نیست کو. نه بچه چرت کنم ببین شما در خونه هم. رنگ هوی آیا اینا منه صبح شیگو. همه یتیم چون زمستون اگه چیز یافته همون زمستون خورده. مشکل. آها 8 لیتر شیر. میشودگیش کم میشه. هم میشودگیش گو هم 17 گفتم. همین 3600 یهو چی بالاشونه میشه. ها؟ بازار میکنه ده مرده کردی بازارم ده. یک از دش کرد سحر با. یک از 15 کرد. من چه دش کنم؟ نرخ هم طوری داد میرونش میبود. ها تومور. نه بعد زنجیری کشم برام. یه چیز دیگه نرخش میکنه. من میبرم. بازار دیگه گو دارم میگم میفروشم پول میتم. اخلاق شما نیم زیادش تت. نیم زیاد. همه یگو چیز انمت نیم نه یگو چیز انمت یا. یگو چیز نمیشه. 5 6 هزار هم نتم. لا ده هفته دوستو گوی اوچه بچه 22600 سومونی کرده شیرش 12 لیتر گوی شیری بوده 12 لیتر بچهش گیبرید گوی شیری 22600 سومونی سه 4 تلفن تو چنده کن؟ 645 9906 92 قطعی میتونید دوستا زنگ زنید خریداری کنید. من خدا خواهد اوچه اگر برکه نمید در باشش برکه میده چون گیبریده بو مودچه خدا خواهد گاو شروع میشه. وای مرتضای گاو چند شد خدا خواهد اوچه بچه 15,000 کر بازار یا چند تون 15,000 15,000 کرد. سو یکم زایش شیر 5 литр шираш ба кафил дӯстон. На гови якум худо чорни пёстрай гусолаш мода. Метавонед дӯсто дар рақамҳои 93 то есть ман рақам надорам дӯсто. Дӯсто гургипачи гибрид 11400 сомонӣ ки аз бозор надода. 11400 ба надода. Намедонам бо чанд медода бошад. Чӣ мегӯди? Чӣ пасад ки дора? 14300 сомонӣ савдо шуда мегӯм. Бо намедонам. Ҳамиги то дура намеғалте. Дар дурӣ наметове. Ду сементали тоза 22000 сомониш кард аз бозор. Навакак боқа рафта тақрибан ягон ҳафта шудига аст боқигириш аст. Ҳисоби нурҳои офтоб тобиши ӯ хеле хайр безе метавонад, лекин ба ҳар ҳол ғуноҷини хеле хушрӯ аст. Агар аз ин тараф аст хеле хушрӯча. Тақрибан 1.5 сола. Телефон чанд ҳоҷӣ? 92 730 96 78. Метавонед дӯсто агар мабодо насибтон бошад гап дар ҳамин навори ман тамошо кунед, харидорӣ менед. Хеле хушрӯ аст. Ё чӣ бар чанд шазра? 3.5 гусолаш нар. Гусолаш нар. Бо 10 литр шир ҳабдан дӯсто. Ҳамун буқҳои сементал омадам ҳа барои зод. Дин кадомро суроғ карда буд? Телефон чанд? 677 62 16. Метавонед дӯсто дар ҳамин рақам занг занед. Дирӯз кадоме дар эфир барои мо барои зоти сементал суроғ карда буд, дар ҳамин рақам занг мезанед. Хулоса говотона барои тӯли хуб гирифтан буққа медоред дӯсто.